ҳамдорони азиз, қарор дорем дар боғ, замини назҳавлигӣ ҳам гӯем, ҳам боғ ҳам гӯем ҳам мешавад. Ин бародари мо Фирдавс. Инҷа куҷо Фирдавс ҷон? Инҷа Лесхоз. Лесхоз? Инам аму ноҳияи Бобоҷон Гафуров, Дадоҷон Холматов, Лесхоз. ҷамоат Дадоҷон. Фаҳмидам. Ин бед инҷа ин ҳама ангуре ки дар он боғ дидед, ин боғ ҳам хел авватар пайванд кардем, хитой пайванд кардем, бо чанд ҳамун дастшумона гирифтагӣ, Маълиҷон гирифтагӣ пайванд кардем ва оли нишон метавам ба шумо. Ин ҳамо 3 рӯз пеш маъз кардем ака. авватар? Ин боғ ҳамаш чинда гирифтем. Ве ҳам то? Ҳамаш маъз кардем партофти. Ҳам дорое ки шумо дар дигар нишон дода будед. Чӣ хеле намавиз кардед? Ҳамон ҳамин акҷо ёд гирифтед? Наврӯ шумо як куҷо боғ, шумо гуфтам ки ҳама чиз ҳамин дасти шумо. раҳмат ҷураҷон, як ҷаҳон ташаккур ба шумо барои манам қадар меҳнатотон. Ин худо хоҳад ин мавизи чӣ мешавад? Медонед чӣ? Экстра класс чӣ мегӯянд? Ҳамин олида, оли ҷаноб мешавад. Ин мавиз накам аз 100 сомони нархаш мешавад. Ин мавизҳои авватари шумо. Авватар ман чӣ хеле ки оли чашидам имрӯз, шакар гаштааст, қанд гаштааст. раҳмат ба шумо барои мавиз карданатон. шумо оҳиста оҳиста халқкора ёд гирифта истодааст. ана мавиза мегиранд ба ҳазур, саросима нашуда мефурӯшанд. харидор шуд нашуд, тоқат мекунем, харидор мешавад. ина бинед. Фирдавс ки худаш хоҷагидори қишлоқ набуд, дар дилаш меҳр пайдо шудасту? Дуруст ме? ҳамин халакам дегари одам ки якта Воиҷон гуфтагӣ, Маҳмудов, устози мо. ҳамин ки душмон шудем, боғо шудем, ҳавас пайдо кардем ака. ҳавас пайдо кардед. ҳамин ҷорамон омад, вақти шовад, меҳнат кардем, мошинон бардошт, ҳамааш ёднам кард. унукаш дароз шавад, саломат бошад. ҳавали мумкин тамошо кунам. Як ҷон ташаккур он кас ба ҷураҷон. Хай тамошо кунад ага ман миннатдорӣ мо ман Воиҷон раҳмати калон. Воҳиҷон ба раҳмат. рӯжба мо фақат бо дегин гапа. ана ҷураҷон ин тамошо кунед ҳамдиёрони азиз. ака ман ба гуфти шумо мо ба якта бача ёдам кард, ёд дод. ону шумо рафтед ором буд, бачаҳои ғуломҷон ёдам кард шудем. бале. худо раҳмати ним сол гузаштам ва аварӣ кардам. алиҷон ака ригори регари ёдам. ҳар сол меомадам гирду атрофа ҳама ёд медодам худо раҳмати. Фирдавсҷон, якдигари қатъи ҳамдастӣ кунем агар пеш меравем. агар ба якдигари душманӣ кунем, мемурем бо душманон мо мекушанд. барои вай мо бояд иттифоқ шавем, якҷоя даст ба даст шавем, аз ҳамин оромии тинҷӣ истифода барем, худо бо шукри оромӣ кунему, ба ободкорӣ машғул шавему, ватанмонро обод кунем. раҳмат шумо ба ки як кунҷи ватана обод кард шумо. ана бинед. ин дигар ангурам нишон темем. ҳозир мебинем. ана ҳамдиёрони азиз, мана бинед. шумо ҳам кунед ҳамин авватар, ҳамин кишмиши беҳамторо. ҳамхел мавизҳои беҳтарин мегиред. ин натиҷаи инро мо албатта мавизашро ба шумо нишон медиҳем. мана бо ангури маникюр фингери бародарамо Фирдавсҷон. имрӯз ба фикрам ҳама ширинтарин аними ангур. ширин шудагӣ ме. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. ҳамдиёрони азиз, як чашм кунем. мана ин маникюр фингери мана чилик дамонем ангушта бинед. чини ангушт. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. як чашда бинем кунем. ин шакар гаштааст ку ин ба об дар кор хӯрдан бо мана инҷа чӣ қадар бисёр бастааст ки чумчуқо нахӯрам. Фирдавсҷон, дастатон дарда набинад. як ҷаҳон ташаккур барои ин қадар меҳнатҳоятон, барои обод кардани ватан. якум киссаи худатон ба пул мешавад, дуюм ватан обод мешавад. раҳмат ба шумо ба диққататон. муҳтарам, хоҳишмандон, аз ангури кишмиши беҳамто ва аз ин ангур ниҳолашро аз ман метавонед дастрас кунед.